Салом алейкум бачаҳо, ина барахолка Алмато. Ина обу бабине бачаҳо. Лабой намуд обу ҳаст бачаҳо. Я съёмка кунам бозора. Ҷан чихай? Салом алейкум. Пенҷи хуби бардор. Хадафази кунам. Я съёмка кунам. Салом алейкум. Сара капурмира накав. Биё хай аз зиёрат кунам, баъд бигзарем охи. Салом алейкум. Хуб баштаитон брат. Тенҷи хуби кора хуба. Чукаи? Ама тенҷ хубе. Салом бачаҳоро. Инҷа ҷои мина. Акашера салом гӯ. Майли хоб. Россия рои бачаҳо. Тоҷикистон ба пеш. Тоҷикистон ба пеш. Ҷан соз тенҷи салом алейкум. Тенҷи хуби тана саатаи кора хуба. Чукаи дина рафтаи содем та. О. Салом алейкум. Тана саатаи. Ин точка акай ҳикмат. Ира ба ҷуром Россия рои минам. Ина кроссовки лобой модел мепуши рафтаи пилша мега да 500 бад бити. Инами точка ай хидмо ина марҳамат тамошо кун. Лобой се дар корша марҳамат пуш бига. бачаҳои химсангин акай ҳикмат меган ай химсангин ай химсангин акай ҳикмат мужик ай мужик химсангиниё так что инами хеле инаи кулоби айни кулоби пасёлка айни Салом алейкум. инҷи хуби баъдан вафот тана саат боракот я сёмка кунам ба бачаҳои Россия меган Алматоро таъриф менем мега кӯя бор мурора сурат бигӣ парта ин нигаҳбора рехтагӣ ай марҳамат тамошо кунед